салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашда мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. Хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментари фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгири шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. мерседес ҳастед бародаро, солаш 95, сӯзишвориш бензини холӣ, кузов седан, объёмдор, коробкаш автомат. мошин бародаро находвай, мелничовка камтар кор дорад. ҳуҷҷатҳои солонаш ҳамаш 100%. қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, наша 35 томига бо муомила дорад, харидори аниқ боша. бародароне ки харидори аниқ ҳастед, марҳамат рақами рӯи экранда занг занед. ва касоне ки бародаро ютуб дар мақсад VPN хади кор мекунад ки ютуб соз кор намекунад, телеграм канал кушодагим, дар комментар сикаши гузоштагим, марҳамат даромада чизе ки дар ютуб мепартоем, ҳамаи онҳоро бародаро дар телеграмам мегзорем, метавонед ки тамошо кунед. эълони навбатӣ бародаро трактори МТЗ 82 ҳаст, соли 2008 сол. Систем трактор бародаро бениҳоят хуб, ҳолати коридаҳай, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. наша бародаро 180 000 сомон мегирад, харидори аниқ боша бо муомила мешавад. моточаст бародаро 1212 соат уфтаед, турбош мегӯяд кор мекунад 100%. касоне ки харидор ҳастед, барои маълумоти иловагиро ба даст овардан рақами рӯи экранда занг занед. ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯш ё ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсап сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. бародарони азиз, касоне ки билет дар кор боша, марҳамат билети арзон аз ширкатҳои русӣ Урал хати бародаро, чи аз Тоҷикистон ба Русия, чи аз Русия ба Тоҷикистон, билетҳо бо нархи арзону дастрас аз дигар авиакасо фарқ мекунад. марҳамат касоне ки дар кор боша, рақами рӯи экранда ватсап ҳастай, метавонед ки муроҷиат кунед. мошини навбатии мо бародаро хечибек ҳастед, солаш 98, сӯзишвориш газ, бензин, кузов хечибек, объём 1.6, коробкаш механик. ҳуҷҷатҳои мошин бародаро солонаш бочидагай, находвай, 100% кор мекунад мошин, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 34 томига. касоне харидор бошед, рақами рӯи экранда ватсап ҳастай, метавонед ки муроҷиат кунед. яъни бародар участкаи мақсад назди ҳавлигӣ пурсидагӣ будан аз шаҳри Кӯлоб якта ёфтагем. бародаро замин 5 сотиқ замин ҳастай. як сохтмон кардагиай ки тайёр нест, вале мақсад ки немкола мондагиай. қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб бародаро, деҳаи Гулбоғ, наша 70 томига бо муомила дорад. бародарони харидор бошед, рақами рӯи экранда муроҷиат кунед. Toyota Verso ҳастед бародаро, солаш 2006, сӯзишвориш бензини холӣ, кузов минивэн, объём 1.6 16 тага.
коробкаш механик ҳолатш хуб, мошин бародор 10 моҳа ҳуҷҷат дора, утилизатсия дора. Матоъ коробка хадояш 100%, мошин на хаду бародор, фақат мешини ҳай мекунӣ, қарор дора дар шаҳри Кӯлоб. Нарша бародор 77 мега, хайдори анин боша бо муомила дора. Касоне ки хайдор ҳастед, марҳамат рақами рӯи канал занг занед, маълумоти паратара асбоби мошин дастрас кунед. Бародорои азиз, дар канал савол гузоштагӣ будем ки имрӯз чӣ навор кунем. Бисёрта Opel пурсидагӣ буданд ва хонаву замин. Opel ҳам ҳаста бародоро, хонаву замин ҳам ҳаста. Хоҳиш мекунем ки видеоро то охирша тамошо кунед. Ҳатман дастгирия фаромӯш накунед, лайк гузоред ва каналда обуна шавед. Раҳмат барои дастгириятон. Трактори навбатӣ бародоро T40 ҳастай. Састаниш 100%, ягон камбудӣ надорад, ҳолати коридая қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нарша 40 000 сомон мега бо савдо мешавад. Касоне харидор ҳастанд, марҳамат рақамҳои рӯйкунанда занг занед. Рақамҳои 1454 бародор WhatsApp дорам, метавонед ки тариқи WhatsApp ҳам муроҷиат кунед. Эълони дигари мо бародоро аппарати собунбарорӣ ҳастай. Аппарат ҳолаташ беҳтарина, ягон камбудӣ надорад, ҳамаш мега 100% кор мекунад. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 10 000 сомон мега бо савдо мешавад. Касоне харидор бошед, барои маълумоти паратара ба даст овардан рақами рӯйкунанда занг занед. Ва бародорои азиз, шуморо мехоҳед мошин, аппарат, замин, квартира, хона, чизе ки барои фурӯш ё ки реклама дошта бошед, дар WhatsApp мо равон кунед, ҳатман рекламаш мекунем. Эълои навбатӣ бародоро пресс-подборщик будай. Састаниш мега хубай. Ҳамаш 100% кор мекунад. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 45 мега бо савдои хуб дорад. Бародорои азиз, кадоме ки дар кор бошад, метавонед ки WhatsApp-да нависед, маълумоти паратара дастрас кунед. Бародарони азиз, мошиное ки дар Корея буданд, рекламашон мекардем, марҳамат дата мошини дигар равон кардаган. Kia Sportage аста бародаро, солаш 2021 сол. Мотор 1.6 дизел. Состояние мошин бениҳоят хуб. Ҳама навартош кор мекунад, задни камера, кондитсионер, полни мошин фуле бародаро. Ягон камбудӣ надорад, фақат мешини ҳай мекунӣ. Чӣ хеле гуфтем, қарор дорад дар Корея. Нархш бародаро $8900. Кадоме ки дар кор боша, аниқтарш бародаро ба номерҳои +80 қати WhatsApp дорам, метавонед ки занг занед, маълумоти паратара асбоби мошин дастрас кунед. Мошини дигаре ки бародаро дар Корея қарор дорад, BMW солаш 2017. Авиомотор ду бародаро, состояниш бениҳоят хуб. Мошин бародаро ягон камбудӣ надорад. Ҳамаш 100% краскаш, салонаш кожани тоза, ягон камбудӣ надорад. Нархш бародаро дар Корея $13500. барои маълумоти паратара ба даст овардан, рақамҳои рӯйкунанда занг занед, маълумоти аниқтара асбоби мошин дастрас кунед. Ин буд бародори якчанда мошин ва чизе ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо ҳамехел мошин, хона, замин, квартира, чизе барои фурӯхтане ки реклама дошта бошед,
дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Раҳмат бародаро, барои дастгирӣ, барои лайк ва обуна шуданатон аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгири шумо пешраи мо ҳастед. Хайр то наворҳои оянда.